салом дӯстон, хушомадед ба канали мо. Имрӯз мо дар бораи хабарҳои муҳими футбол суҳбат мекунем. Барселона имконият пайдо кард ки ду бозингари муҳими худро Дани Олмо ва Пау Викторро баргардонад. Ин имконпазир шуд, зеро шӯрои миллии варзиш яъне ЦСД қарор қабул кард ки ба онҳо иҷозат диҳад боз ба майдон бароянд. Аввалан ҳар дуи бозингар то охири мавсим сабти ном нашуда буданд, аммо дахолати ЦСД умед бахшид ки Олмо ва Виктор метавонад дар бозиҳои наздиктарини Барселона бозӣ кунанд. ЦСД қайд кард ки муҳим аст ки варзишгарони касбӣ бе монеаҳои нолозим тавонанд истеъдоди худро нишон диҳанд ки ин инчунин ба иқтисодиёт ва мусобиқаҳои миллии клуб таъсири калон дорад. Акнун вақте ки Барселона омода аст ба ҷолишҳои нав рӯбарӯ шавад, мо ҳама интизори бозгашти онҳо ба Ла Лига ҳастем. Агар шумо хоҳед ки аз ҳамаи рӯйдодҳо бохабар бошед ва онҳоро бо дигар мухлисон муҳокима кунед, ба канали телеграми ман ҳамроҳ шавед. Дар он ҷо шумо метавонед бозиҳои беҳтаринро мустақиман тамошо кунед ва таассуроти худро баён намоед. Ссылкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Акнун дар ягон ҷо ба азур шинед, мо бошем сар мекунем. Дар нимфинали суперҷоми Испания Барселона бо ҳисоби 2-0 бар Атлетик ғалаба кард. Бозӣ бо голи зудҳангоми Гави дар дақиқаи 7 оғоз ёфт ки тонусро ба тамоми бозӣ дод. Истеъдоди ҷавон Ламин Ямал бартарии дастаашро тақвият дод ва дар дақиқаи 52 ба дарвозаи рақиб гол зад. Ин гол барои Ямал ҳафтум дар мавсим буд ва ӯ бо натиҷаҳои худ мухлисонро ба ҳайрат меорад. Иняки Уильямс наздик буд ки дар дақиқаи 86 тавофутро коҳиш диҳад, аммо голи ӯ пас аз тамошои видеои ВАР бинобар офсайд бекор шуд. Барои Ямали 17-сола ин бозии 22 барои клуб дар ин мавсим буд ва омори ӯ таассуротбахш аст. 7 гол ва 11 партофти натиҷабахш. Гави дар навбати худ нишон медиҳад ки ба системаи бозӣ ки мураббӣ пешниҳод кардааст камилан мувофиқ аст. маҳорати ӯ дар бозӣ бо фишори баланд ва суръати корӣ дар ҳамла ӯро бозингари калидӣ дар даста мекунад. Нисбати чанд лаҳзаҳои гумшуда Барселона бозӣ бо боварӣ нишон дод ва дарвозабони онҳо аҳамияти худро барои даста исбот кард. Хуб, Барселона боз дар саҳна аст ва ин дафъа онҳо дар нимфинали суперҷоми Испания Атлетикро мағлуб карданд. Бояд ба Гави ва Ламин Ямал ки натиҷа доданд эҳтиром гузошт. Аммо медонед, агар се хатои равшани Рафиня намебуд, ҳисоб метавонист хеле бештар бошад. Дар бораи хатогиҳо ба назар мерасад ки дар оғози мавсим Левандовски як нав оверперформанс дошт, яъне ҳамаи он зарбое ки ба дарвоза мезад бо гол анҷом меёфт. Ҳоло дида мешавад ки ба ӯ чизе намерасад. ҳатто дар лаҳзаҳои оддӣ ӯ рост ба дарвозабон мезанад ва инро намегӯем ки чӣ тавр ӯ тӯбро қабул мекунад. Аммо сарфи назар аз ин, дарвозабон Войтсех Шесни исбот кард ки сазовори ҳайати асосӣ аст. ӯ ҳамаи чизеро ки ба тарафи дарвоза омад гардон ва ба даста кӯмак кард ки дарвоза хушк нигоҳ дошта шавад. ва дар мавриди истеъдодҳои ҷавон ба монанди Ламин Ямал, онҳо бешубҳа илҳом мебахшанд. ҷолиб хоҳад буд дидани онҳо ки дар оянда чӣ гуна худро нишон медиҳанд, бахусус агар ба назар гирифта шавад ки Гави аллакай ҳоло ҳамчун бозингари комил барои системаи Флик ба назар мерасад. Дар бозии аввалини нимфинали ҷоми Лигаи Англия Ливерпул аз Тоттенхем бо ҳисоби 0-1 мағлуб шуд. Ин мағлубият барои тими Арне Слот аввалин бор пас аз 14 сентябр шуд, вақте ки онҳо силсилаи аҷиби бебохту 24 бозӣ аз ҷумла 20 ғалаба ва 4 мусовиро оғоз карданд. Дар дақиқаи 77 Доминик Соланке ба назар мерасид ки Тоттенхемро пеш бурд, аммо голи ӯ бинобар офсайд бекор шуд. ва дар дақиқаи 86 Лукас Бергвал ягона ва голи ғалабаи бозӣ зад ки Тоттенхемро ба ғалабаи муҳим расон. Бо вуҷуди қарорҳои баҳсноки доварон ва голи бекоршуда, Ливерпул натавонист боварӣ ва тезии ҳамлаи хоси худро нишон диҳад ки дар натиҷа ба мағлубият овард. Вақте ки ман ин бозиро дидам, мушоҳида кардам ки Ливерпул ба ҳисси тиме ки ба ғалаба меравад намебаромад, балки монанди дастае ки ритм ва эҷодкориро гум кардааст. Чаро Ҷонс зиёда аз 90 дақиқа дар майдон буд, вақте ки бозии ӯ аз идеал дур буд? Ва чаро ҳангоми зарурати ҳамла Конате ба майдон оварда шуд ки муҳофизатро тақвият диҳад? Эндо дар дифоъ аъло буд ва ивази ӯ аҷиб менамуд. Бале, метавон дар бораи қарорҳои баҳсноки доварон гуфт, аммо решаи мушкилӣ дар тактикаи бошад. Схемаи 4-2-3-1 ба назар мерасад дигар кор намекунад ва шояд Ливерпул бояд ба 4-3-3 баргардад, то ки агрессия ва тезии ҳамлаи пештараро баргардонад. муҳим аст ки Слот ин масъалаҳоро ҳал кунад ва роҳеро ёбад ки ба даста бовариро баргардонад.
Винисиус Жуниор ҳамлагари Реал Мадрид пас аз ҳодисаи дар бозӣ бо Валенсия дар маркази як моҷарои нав қарор гирифт. Дар лаҳзаи пуршиддати бозӣ бозингари бразилӣ дарвозабон Димитриевскиро бар рӯяш зад, ки ин боиси хориҷ шуданаш аз майдон гардид. Эҳсосот то ҳадди ниҳоӣ расид ва Антонио Рудигер маҷбур шуд дахолат кунад то Винисиусро аз муноқишаи минбаъда бо довар Сезар Сото Градо нигоҳ дорад. Ин хориҷкунӣ барои бозингари бразилӣ боиси дисквалификатсия барои ду бозии Ла Лига шуд, ки ӯро аз ширкат дар бозиҳо бо Лас Палмас ва Реал Валидолид маҳрум мекунад. Аммо бо вуҷуди ин Винисиус метавонад дар суперҷоми Испания бозӣ кунад. Баъди бозӣ бо Валенсия Винисиус аз мухлисон узр пурсида буд ва ба даста барои пирӯзӣ дар ҳолати камӣ изҳори миннатдорӣ кард. Карло Анчелоти сармураббии Реал изҳори назар кард, ки ҷазо метавонӣ сабуктар бошад ва шод хоҳад шуд, ки Винисиус танҳо бозиҳо бо дастаҳои поёнии ҷадвалро аз даст медиҳад. Дар ин мавсим Винисиус ҳамчун бозингари калидии Реал боқӣ мемонад ва бо 13 гол ва 9 пасҳои натиҷабахш дар 21 бозӣ статистикаи таъсирбахш нишон медиҳад. Реал ҳол дар Арабистони Саудӣ қарор дорад, ки барои бозӣ барои суперҷоми Испания бо Малёрка омода мешавад ва умедвор аст, ки коллексияи трофеиҳои худро афзоиш диҳад. Пас дӯстон, Винисиус Жуниор боз дар саҳифаҳои аввал аст, вале мутаассифона на барои камёбии футболиаш. ҳодиса бо дарвозабони Валенсия барои ӯ боиси ду бозии хориҷшавӣ гардид. Ин албатта барои Реал нохушоянд аст, вале биёед ба вазъият аз тарафи дигар нигоҳ кунем. Винисиус бозингаре, ки бо эҳсосот бозӣ мекунад ва гӯё ин эҳсосот аз назорат хориҷ мешавад. Бале, ӯ хато кард, вале ин як қисми иштиёқи ӯ ба бозӣ аст. бовар дорам, ки пас аз узрхоҳӣ аз мухлисон ва дастгирии даста ӯ бо ҳавасмандии бештар ба майдон бармегардад. Карло Анчелоти аллакай ба шогирдаш дастгирӣ изҳор кардааст ва эҳтимолан хушҳол аст, ки дисквалификатсия ба бозиҳои ҷиддитар таъсир нарасонад. Винисиус бозингаре аст, ки дар майдон фарқиятро месозад. 13 гол ва 9 ассисти ӯ худашон сухан мегӯянд. Ва гарчанде ки Реал бояд дар бозиҳои наздики Ла Лига бе ӯ бозӣ кунад, ӯ метавонад дар суперҷоми Испания худро нишон диҳад. Дар пеши даста бозиҳои муҳим ҳастанд ва боварӣ дорем, Винисиус тамоми кӯшишро мекунад то ба Реал дар афзоиши коллексияи трофеиҳои худ кӯмак расонад. Пас мухлисони Реал хавотир нашавед, ин танҳо як озмоиши муваққатӣ барои истеъдоди Бразилия аст. ба ҳамин тамом боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.